Ҳамдиёрони азиз, мо омадем ба боғи киви, шаҳри Бурсаи, Туркия. Burası Hayward Klon 8 kivi bahçesi. Oho. Burada ortalama hektardan 40 ton mal alınıyor. Ҳар гектараш 40 тонна мегӯяд. 40 ton alınıyor. Dikim mesafesi 6 metre 2 metre. 7 ба 3 12 шинондагӣ. Metrekare Haf bir ve du. fidan geliyor. Hektara yaklaşık 800 adet fidan dikiliyor. Bu bahçenin yaşı 3,5-4 yaşına giriyor. Ҳафт Bu ба bahçe ду шинондагӣ. Ortalama 40 ton civarında mahsul yapıyor. Чорум солаш. Ай, калон мешуд, ина бинед. 8 taneye bir tane erkek dikiliyor tozlayıcı. Bunun meyve hasatı yaklaşık 20 ila 30 gün sonra olacak. Depoda da 4 ay 5 ay durabiliyor bu Чор meyve. панҷ моҳ. Шуъле. Бемесудааст. Daha 20 Холодильник ба. Инам нари. Örtü altında olabiliyor. Artı 45 dereceye kadar örtüldüğünde üzeri yaşayabiliyor. İtalya'da örnekleri var. Sicilya'da, Akdeniz'in ortasında. Ben şimdi telefondan da göstereceğim. Üzerine file çektiğiniz zaman yaşayabiliyor sıcakta da. 45 derece. 45 dereceye kadar. Bizde ilik olur. Üzerine file örttü mü hiçbir şey olmaz. Afrika'da Ин bile. оба нағз мебинад, а су. Bu sulu meyve ha? Evet, bu çok su isteyen bir meyve. Juda Sprinkler, suya бисёр об мехост аст. Burası Бисёр об sprinklerle мехоҳад, sulanıyor. ман медонам, ҳа. Об Damlama, мете. Damlama da olabilir. Чӣ хел? Қатраги об мете так кати. А, зери замин қати обаш рафтагӣ. А. Tacikistan'a da sattım daha önce. 5000 tane sattım. 5000 тоисон алка фрухта бидат, рафтагӣ бидат тоисон. Tacikistan'a verdim. Ки ба фурӯхта соли, ман намедонам, ки ба рафтагӣ. Мирбоз алдим ё не олди? Hani. Мирбоз 5000 гирифта рафтагӣ. Мумкин Афғонистон бурда, мумкин Тоҷикистон мебарад. Не, ки Тоҷикистон набурдену, ина бинед. Traktörle işlenmiyor arası. Sadece parçalayıp bırakılıyor. Yer sürülmüyor. Ha, трактор gerek yok mu? Hayır. Ин ба умуман трактор кор карда намешудааст. Офай, ман медонам, ин решаш дар рӯи замин. Ман намедонам. Ин решаш дар рӯи замин, ҳама ман медонам. Ин ҳама қоқ шуд, дар 3-4 рӯз об надодам, шу қоқ шуд, фаромӯш кардам. 3-4 рӯз буд? А, 3-4 рӯз, як ҳафта, а, як ҳафта об надодагӣ будам, ки қоқ хушк шуд. Боғи киви, ҳамдиёрони азиз, мана ман ба шумо афсонаҳоро нишон дода истодам. Дидед мӯъҷизаро. Киви меваҳояш калон калон, бениҳоят калон, бастанаш бениҳоят бисёр. Иншоаллоҳ. 40 тонна гуфт, қирқаш 40. Гезелик. 40 тонна аз як гектар мегирам, 40 тонна гуфт, ба гумонам. Переводчики ман набуд, фаҳмед. Ха, ина бинед, ман дур намерам, ҳамин ҷоро тамошо кунед, тамом. Ин мебастааст да, инам ранги ангур чойлоб кардагӣ, ранги ҳамин ангури регар чойлоб кунем агар, воишам мегӯн, чойлобам мегӯн, улангам мегӯн, токам мегӯн. Мана, ҳамдиёрони азиз, киви ин ҳам нармода дорад. Ха, ин соҳиби боғ гуфтааст, ман вақт надорам. Барои ман мехостам 15-20 минут инро навор гирифта ба шумо нишон диҳам, лекин аз сабабе ки вақт надорад, мо тез баромада меравем. Ана, дар паноҳи Худо бошед, тамошо кунед кивиро. Заминаш доим нам, зери замин қати шланги капельный бурдагӣ. Кадоме боғ хоҳад, дониста монед, шланги капельный зеризаминӣ мебаред ва қариб ҳар рӯз ки об метиҳед, ки ҳамин замини шумо доим нам бошад. Дидед, замин нам, ана баъд киви мегиред. Ҳамдиёрони азиз, мана мо саросима карсод аст, мо ман баромада меравам. Бар паноҳи Худо бошед.